дастури таъсиси беморхонаҳои муваққатӣ барои 3000 бемори коронавирус дар Душанбе. Рустами Эмомалӣ шаҳрдори Душанбе дастур додааст, ки дар пойтахт беморхонаҳои муваққатӣ бо беш аз 3000 кат барои гирифторони коронавирус ташкил карда шавад. Рустами Эмомалӣ ба мақомоти тандурустӣ ва шаҳрдорӣ супориш додааст, ки дар кӯтоҳтарин муҳлат аз ҳисоби имконияту захираҳои мавҷуда беморхонаҳои муваққатии табобатиро бо беш аз 3000 кати хоб муҳайё кунанд. Тибқи иттилои котиботи шаҳрдорӣ, ҳадафи ташкили беморхонаҳои муваққатӣ муолиҷаи беморони гирифтори вируси сироятии COVID-19 мебошад. таъкид шудааст, ки беморхонаҳои муваққатӣ бо муҳайё кардани тамоми шароити замонавӣ, бахусус мутахассисони баландихтисоси соҳибтаҷриба, таҷҳизоти тиббӣ ва таъминоти доровории баландсифат барои истифода омода шавад. Ин дар ҳолест, ки то имрӯз дар ҳудуди шаҳри Душанбе зиёда аз 30 беморхона бо 5284 кати хоб ва беш аз 5390 нафар табибон ва кормандони миёнаи тиббӣ ба эҳтиёҷмандон хизмат мерасонанд. Ба иттилои котиботи шаҳрдорӣ, назорати таъсиси беморхонаҳои муваққатиро Рустами Эмомалӣ шахсан ба зиммаи худ гирифта аз рафти корҳо дидан мекунад. Вазорати тандурустӣ мегӯяд, то имрӯз 2 май дар кишвар 32 ҳодисаи бемории сироятии коронавируси нави COVID-19, аз ҷумла 17 ҳодиса дар шаҳри Душанбе, 5 ҳодиса дар шаҳру ноҳияҳои тобеи Ҷумҳурӣ ва 10 ҳодиса дар вилояти Суғд ба қайд гирифта шудааст.